барномаро идома медиҳем. Мақомоти милитсия шаҳри Конибодон бо баргузории маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ фаъолияти пинҳонкоронаи 3 нашаҷаллобро бепарда сохт. Аз гумонбаршудаҳо зиёда аз 2 килограмм воситаи нашадори намуди афюн ва 33 грамм мухаддароти ҳашиш мусодира шудааст. дар самти мусодираи маводи мухаддир мақомоти милитсияи шаҳри Конибодон қадами устувор гузошта фаъолияти ғайриқонунии иттифоқи сегонаеро бепарда сохт, ки қасди паҳну фурӯши воситаи нашадор доштанд. Ҳаммаслакон Ашрапов Маъруф Мамадович соли таваллудаш 1962, Шокиров Зоҳирҷон Каримҷонович соли таваллудаш 1974, истиқоматкунандагони шаҳри Хуҷанд ва шаҳрванд Носиров Лаким Ҳакимович соли таваллудаш 1963, сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар доираи маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд боздошт. Аз онҳо 2 килои 6 грамм воситаи нашадори намуди афюн ва 33.8 грамм мухаддароти ҳашиш мусодира шудааст. 3 нафар гумонбаршудагон дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд бо муомилоти ғайриқонунии маводи нашадор машғул гардида ба миқдори 2 килограмм 16 грамм маводи нашадори нави афюнро ба муомилот бароварданд, ки баъдан аз тарафи кормандони шӯъбаи корҳои дохилии ҷумҳурияти дар шаҳри Конибодон, ки таҳти назорат қарор доштанд, дастгир карда шуданд. тавре гумонбаршудаҳо ба тафтишот нишондод медиҳанд, майли зиёди ба даст овардани даромади муфт онҳоро ба ҷодаи ҷиноят овардааст. Қаблан гуфтаему боз мегӯем, ки хатари воқеии хариду фурӯши маводи мухаддир ин зарар расонидан ба саломатии ҷомеа мебошад, ки оқибати он нороҳатӣ ва марг аст. Замоне ки воситаи нашадор дар гардиш аст, ҳар лаҳза метавонад чунин таҳдидҳо бештар гардад. бо гирифтани ахбороти оперативии гумонбарон зери мушоҳидаи оперативӣ қарор дода шуда ба ҳаракатҳои ҷиноятӣ нуқта гузошта шуд. به امیدی که پول کار میکنم وقتی وضعیت خودم رو دشوار کردم. چیکار کردید شما؟ نارکوتیک رو گرفته فروش موندم. милитсияи Конибодон дар пайи муайян кардани шахсияти робитаҳои гурӯҳи нашаҷалоб чорабиниҳои иловагии оперативӣ ба роҳ монда, аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.